амалиёти оперативӣ бо барор ба кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд имкон дод 11 килои 60 грамм воситаи нашадори бангдонаро аз муомилот боздоранд. дар ҷинояти мазкур Машраф Зоҳидов, сокини шаҳри Исфара, гумонбар дониста мешавад ки гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дорад. Айниқтараш 3 маротиба барои дуздӣ суд шудааст. воситаи нашадор дар кадом намуде ки набошад афзункунандаи дарду ранҷ ва оқибати он ҳамеша нороҳатӣ буду ҳаст ва хоҳад монд. коркарди ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо чеҳраи нафареро бепарда сохт ки иқдоми ба фурӯш баровардани воситаи нашадорро ҳадаф қарор дода буд. шаҳрванд Зоҳидов Машраф Решабоевич соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи маҳаллаи Лангари шаҳри Исфара ки қаблан 3 маротиба барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, ин навбат пайроҳаи доғдоркунандаи нашаҷалобиро барои зиндагии муфтхӯрона интихоб намуда 11 килои 60 грамм воситаи нашадори намуди бангдонаро ба муомилот бароварда нишуд ки ҳаракатҳои ҷиноятӣ аз назари милитсия пинҳон намонд. коркардҳои оперативӣ нисбати гумонбаршуда Зоҳидов дар ҳудуди шаҳрҳои Хуҷанд ва Исфара амалӣ карда шуда нақшаву ниятҳои ҷиноятии ӯ ки метавонист ба саломатии аҳолӣ зарба занад пешгирӣ карда шуд. мухаддарот ҳангоми ба фурӯш баровардан мусодира шуда ҳамчун далели шайъӣ гуноҳи нашаҷалобии Зоҳидовро тасдиқ мекунад. айн ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида барои муайян кардани ҳаммаслакони гумонбаршуда чорабинҳои иловагии оперативию тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст ки эҳтимол дар алоқамандӣ ба ҷинояти мазкур боз чанд ному насаб дар парванда сабт шавад.